ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. айни замон дар Садбарг қарор дорем. Дар ин ҷо худи Садбарг аст, дар ин тараф бошад Доми Ватан ва дар ин тараф ЖД вокзал. Хонае ки ба иҷора спурда мешавад дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ падези мо банги мебошад дар 11 ошона. Худи бино аз 12 ошона иборат аст дӯстони азиз. Дар ин ҷо мактаб мебошад, ман ҳамин мактаб аст. Дар ин ҷо садик ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонае ки ба иҷора спорида мешавад се хонага мебошад бо масоҳати 104 метри квадратӣ дар 11 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошона иборат аст дӯстони азиз. хона таъмири нав кардагӣ, таъмири нав, таъмири босифат. ҳоло ҳеҷ кас ба даст таъмир зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав мебошад. полноценни се хонага дӯстони азиз. ҳамаи ҳуҷраҳош бо ошхонааш реза доранд. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ, коридор дӯстони азиз, ҳоҷатхона ва ҳамом, ҳоҷатхона ва ҳамом, хона дута ҳоҷатхона ва ҳамом дорад. дар ин ҷо ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. ҳоҷатхона ва ҳамом, системаи вентилятсия ҳаст, термикс часпондагӣ. ва дар ин ҷо боз як таи дигар ҳоҷатхона ва ҳамом. дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз. кухни гарнитур ҳаст, ҳамааш нав мебошад. тирезаҳои хона қафои биноро нигоҳ мекунанд. дар ин ҷо буғчаи кӯдакона, детская площадка ҳаст. мана ҳамин садик мебошад. дар наздикии хона якчандта садик, якчандта мактаб. дар назди бино дӯстони азиз, мана ҳамин наздашда мактаб аст, мактаби калон. бениҳоят минтақаи хуб мебошад дӯстони гиромӣ. Садбарг марказ, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. бениҳоят минтақаи хуб аст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хуб дӯстони азиз. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дидед, ҳамаи ҳуҷраҳо тиреза доранд ва хубии ин хона дар он мебошад ки боз балкон ҳам дорад дӯстони азиз. мана ҳамин гуна балконам дорад. хулас бениҳоят хонаи хуб мебошад, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. дар ин ҷо боз парк ҳам аст, мана дароз парк мебошад ва садик. хона чӣ хеле ки гуфтем ба иҷора спорида мешавад бо маблағи 6000 сомонӣ ҳар моҳа пардохт. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.